اعلان به همه آن شخصانی که در کمانده سید رجب و کار میکنند و شخصانی که تا حال کار نمیکنند. старти мо аз паго 13 январ зиёда аз 150 директори история успехе ки дар ширкати Фаберлик дар муҳлатҳои кӯтоҳ аллакай миллионерҳои Фаберлик шудагиянд. яке аз онҳо Саида Раҷабова ки чӣ хел мултимиллионери компанияи Фаберлик шуд. кора аз нол бо тамоми нозукиш бе ягон блогерӣ бе ягон вложенияи пул аз хона набаромада чӣ гуна дар назди фарзандомон тариқи телефон интернет бизнеси худро кушодану дар муҳлати кӯтоҳ муваффақ шуданаш мо танҳо дар командаи Саида Раҷабова ёд мегирем. ман 32 сола соҳиби 3 фарзанд тули 3.5 сол мешавад ки дар ширкати Фаберлик кор мекунам ва дар якум соли кориям рақами 1 дар ширкати Фаберлик шудагием. то ҳол рақами 1 рафтаистам. командаи ман яке аз машинейши командаи ширкати Фаберлик ба шумор меравад. ҳоло ҳам хабар надорӣ, марҳамат муроҷиат кун ва аз худи паго 13 январ мо обученияи худамонро оғоз мекунем. обучения ҳама сохранид мешавад. шахсоне ки дер мекунад шуморо ҳам успеҳ мекунем. мо бениҳоят хурсанд мешавем ки ягон каса роҳи бизнеса омӯзонем. инам як садақаи ҷория барои мо мешавад.